одамо ҳар ҷо раванд як дастовез мебаранд, қанди қанфити набот, мағзи мавиз мебаранд. дастовези шоиро ҳамаш гапи холиай, ё ғишаи кирмакай, ё ғишаи шолиай. шоири камбағалам дастовезам сабукай, бевазни қофияҳай, бекиртави барукай. мефорам ки шод бошен, хирсанду обод бошен, ай дарди ғами дунё як умри озод бошен. кору бортун сад боша, дӯсто сад адад боша, ба як хифа задантун ай сад ҷо мадад боша. дасти кама набинен, чашми нама набинен, доим бошен сарбаланд, сари хама набинен. хотирактун ҷамъ боша, дилактун беғам боша, сад каса ёрдам кунен, ҷебако дам дам боша. ба ҳар муҳтоҷ ёр бошен, ӯро мададгор бошен, ҳар як корафтодара кушоиши кор бошен. мебахшен суханои шӯхиомези мара, сидқан қабул намоен и дастовези мара. ҳар ҷо рава зарифӣ, қалами дасташ тезай, дар таличаш камтарак гапи хуб дастовезай. азбас ки одамизод аъзои табиатай, ба ҳар ҷузъи табиат ҳамсурату сиратай. аъзоҳои табиат рӯзе якҷо ҷамъ шиданд, ба ситеза аз пайи ғайбати одам шиданд. чӣ предмете ки буд дар тахти тори дунё, ҳамашон ҷамъ омаданд, хезонда шӯру ғавғо. ҳайвоноту наботот, дарандаву чаранда, ба таҳти тор омаданд, хазандаву паранда. масъалаи пур ай ҳикмату пандай, хостанд ки маълум кунанд одам ба кӣ монандай. ҳар як кадомаш худша ба одам монанд мекард, ҳамин хел мартабаи худшаву баланд мекард. яке чархи осиёб баромада ба майдон, гуфт одам ранги маҳай, то мурданша саргардон. мавҷи лави дарё гуфт одам монанди манай, кори ӯ дар ин дунё омадану рафтанай. лола гуфт одамизод худаш ба ин гувоҳай, рӯш монанди ма сирхай, доғи дилаш сиёҳай. шаршараи кӯҳӣ гуфт одам монанди манай, бечора монанди ман, як умри саршиканай. барги дарахт гуфта ки одам мисли ман будааст, то омадани хазон кораш ларзидан будааст. шабнам чашмак зада гуфт одам монанди манай, мисли ман умраш кӯтоҳ, кораш дурахшиданай. шиша гуфт одам чу ман дар маърака болоай, баъди он ки холӣ шид партофта зери поай. шам гуфт одам хапдам монанди ма месӯза, то ки дар синаи шаб равшание афрӯза. элак гуфт маву одам пеши дунё латтаем, то хокмон бод шидана ҳар ду таи шатаем. дарахт гуфта ки одам месавза монанди ман, мева метад то дами омадани таварзан. паша гуфт одам чу ман меояд зинзинкунон, як каф дуое карда парвоз кунад бенишон. кав гуфт ки маву одам бисёр монанди пирем, ҳар ду ай пишти даҳан доим шата мехӯрем. харгӯш гуфт одамизод хо подшоҳ хо гадоай, таи дилша бубинӣ ҳамаш ай зоти моай. рӯбаҳ гуфт маву одам ҳар ду зоти фиребем, дар бобати айёрӣ ду пораи як себем. гирг гуфт одам дар гиргӣ ай мада ҳам гиргтарай, гирги нафси и одам ай мада бузургтарай. гӯспанд гуфт одамизод ғарқи андарзу пандай, не ки нигаҳ мекунӣ ки бо аму гӯспандай. каждум гуфта ки одам бешубҳа мисли манай, корашон ҳамдигара дам ба дам неш заданай. шитр гуфта ки одам каҷии ҳама бина, афсӯс ки монанди ма каҷии худ набина. хар гуфта ки и одам рӯзи сияҳи маҳай, вақте ки маст мешава ӯ копияи маҳай. биз гуфт ки дигар наген ки зоти бизо пастай, дар мобайни одамо ай зоти моам ҳастай. каргас гардан ҷунбонда гуфт чӣ ҷои бозорай, дар байни одамизод каргасифат бисёрай. уқоб гуфта ки одам ҳарчанде ки беболай, ӯ мисли ма ай пайи як луқмаи ҳалолай. биромад хуги ҷангал гуфт ҳазор бор шукрона, одам дар хугигарӣ ай мада мегзарона. шайтон гуфт дӯстии мо ба одам мустаҳкамай, баъзеёша мебинам мегӯм бачаи атамай. хулоса ҳар кадомаш
به هر طریق میگفتند، هر یک خصلت ما را بسیار عمیق میگفتند. ظریفی گفت این آدم به 100 چیز مانند بوده است، این هم تلخ، هم شیرین، هم تخچ، هم غم بوده است.